Салому алейкум, ҳама каса хубен, тенҷен, хай, ҳазор ҳама барои дастгириятон. Ҳозир нигоҳ кунем, мо дар бозори Қурғонтепа. Имрӯз 19 феврала, 20 февралам хеле ина марамат. Ватана на Аҳмад бозора, ина Аҳмад бозора десем. Ина бозора тамошо кун. Э, чормағзо чанд ши? Як стакан 3 сом. Э, колбасара би, марамат. Ободи ватан. Ина нигоҳ кун, такси 33 33 занг мезанад, меояд. Ҳамин сворҷа мефурод 10 сомон. Ина нигоҳ кунед. Ана касе мехоҳад права экскаваторщикӣ гирифтан, марҳамат, номрои телефони ма 8 921 908 07 48. Ватсап кор мекунам, марҳамат, занг бизанед, ман шуморо дастгирӣ мекунам, шумо соҳиби права мешавед. Марҳамат, ина бозора дидем, хай, унао гостиница, о усунаш тарона. Ина нигоҳ кунед. Ина, ина, марҳамат. Ҳозир ман шумо як видео мемонам, бачаҳо рафтан, права споридан, экзамен споридан. Ҳамун экзамена нигоҳ кунед, ранги ҳамин бачаҳо шумо ғайрат кунед, права бигиред. 17 феврал рафтан, экзамен споридан. Ман дар Тоҷикистон бошам, кори шуморо чӣ мекунам, буд мекунам. Ина таксиҳо рафтесан. Лайк, подписка фаромӯш накунед, марҳамат, тамошо кунед. Шогирдон ҳам видеои мана бигирен. Чото ҳаме ютуб просмотрош суста. Хай, тамошо кунед, марҳамат. Салом алейкум, акай Зоир. Ина ба дастгирии шумо омадем шаҳри Кстов, правоина экзамена споридем, айважин гузаштем соҳ саломат. Ина ҳазор раҳмат, дар Тоҷикистон ина дастгирӣ кардем иномода, бисёр ҳазор раҳмат. Ина бачаҳо, ма ай панҷам, ина ай панҷа и ай ваъдатай ина соҳ саломат споридем, ина рафтистем бо бачаҳора, правошо гирифтем, ина мебарем, худо хоҳад, дар шаҳри Москвада мебарем, метем. Раҳмат.